дар маросими ҷанбастии озмуни мухлиси сол 2025 ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, директори Лигаи футболи Тоҷикистон, намояндагони дастаҳои футболи кишвар ва мухлисону ҳаводорон иштирок намуданд. Дар суханронии масъулин масъалаи рушди футбол, нақши мухлисон дар пешрафти варзиш ва дастгирии пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ободию рушди инфраструктураи варзишӣ махсус таъкид гардид. Дар давоми сол мухлисон бо дастгирии пайвастаи дастаҳои дӯстдоштаашон, ҳузури фаъол дар варзишгоҳҳо, ташкили иқдомҳои мухлисона, ташвиқи бозингарон ва риояи фарҳанги баланди мухлисӣ саҳми арзандаи худро гузоштанд. Ҳамаи ин меъёрҳо ҳангоми баҳогузорӣ ба назар гирифта шуда, ҳаводорони футбол аз рӯи категорияҳои инфиродӣ ва махсус мукофотонида шуданд. Фонди ҷоизавии озмуни беҳтарин мухлиси сол имсол 150 000 сомониро ташкил дод. меъёрҳои асосие ки ғолибонро муайян кард, ин дар мадди аввал шумораи мухлисон дар тамоми бозиҳои хонагӣ ва сафарӣ ва аз ҷумла шумораи он ки ҳузури мухлисон аз рӯи шумораи бозиҳои сафарӣ худи ҳар як клуб ва теъдоди қоидавайронкуниҳое ки аз ҷониби мухлисон ба қайд гирифта мешавад ё ин ки содир мешавад аз ҷониби кумитаи тартибу интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ба роҳ мондани фурӯши чиптаҳо, чӣ гуна ки мо шоҳид гаштем, боиси хушнудист ки дар варзишгоҳи Кулоб аренаи шаҳри Кулоб лакай ҳамун таҷҳизоти хайдгирии фурӯш чиптаҳо насб гардид. Ин бисёр хуб аст ва дигар критериё, яъне одобу ахлоқи фарди ҳар як мухлисе ки дар варзишгоҳ ҳозир мешавад. طبق натиҷаҳои ҷанбастӣ ҷоизаи беҳтарин мухлиси соли 2025-ро гурӯҳи мухлисони дастаи Равшан, Шерони Кулоб ба даст оварда, соҳиби 40 000 сомонии мукофотпулӣ гардиданд. Ин пирӯзӣ на танҳо муваффақияти як фан-клуб, балки ғалабаи тамоми мухлисони футбол аст, ки бо рафтори шоиста ва дастгирии созанда рушди варзиши кишварро таъмин менамоянд. Дастаи мухлисони Саравшан бо гирифтани 30 000 сомонӣ ва мухлисони дастаҳои Вахши Бохтар ва Сарои Камари 5 бо гирифтани 20 000 сомонӣ қадрдонӣ гардиданд. Илова бар ин мухлисони фоғле ки имсол дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва бошгоҳҳои мамлакатро дар мусобиқоти байналмилалӣ дастгирӣ карданд, соҳиби ҷоизаҳо шуданд. خیلی شادم که در این آزمون اشتراک دارم. رحمت به تشکیل کنندگان این آزمون، چون که این برای مخلصان روحیه بلند میبخشد. مخلصان کوشش میکنن که در این آزمون جای اول را گیرن. پیش از همه باید که آداب اخلاق مخلصی باشد. من از همه مخلصان دعوت میکنم که در بازی‌های تیم منتخب اومده دستگیری کنن. дар мавсими 2025 дар маҷмӯъ 722840 тамошобин дар бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон ширкат кардааст. Аз ин шумора 379070 мухлис вохӯриҳои Лигаи олӣ, 255820 тамошобин бозиҳои Лигаи якуми Тоҷикистон, 75200 тамошобин бозиҳои ҷоми Тоҷикистон ва 12750 тамошобин рақобати суперҷоми Тоҷикистонро дар варзишгоҳҳо тамошо намуданд. امروز بانوان را در تمام ساحه‌ها احساس کردن ممکن است و همزمان در مخلصی ورزش نیز ما بانوان حضور داریم، چون روبلندی و به واسطه جلب مخلصان از حساب جوانان و نوجوانان تبلیغ و تشویق را راه اندازی نموده ایستادیم. خوشحال هستم که از جانب حکومت کشور همزمان رهبریت شهر دوشنبه به واسطه پرزیدنت فدراسیای فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی ما را در این جهت روبلند می‌نمایند. озмуни мухлиси сол 2025 боз як саҳифаи дурахшон дар таърихи футболи тоҷик гардид ва умед аст ки чунин ташаббусҳо дар оянда низ идома ёфта фарҳанги мухлисиро боз ҳам боло мебаранд.